Ассалому алейкум дӯстон ва бародарон, апаву хуҳарон ва дигарон. Хуш омадед ба канали мо, ба канали Усмон ТВ. Касе ки дар канал меҳмон аст, ҳатман подписатсия кунен бародаро, ҳаму дастгирам фаромӯш накунен, яктаи лайкам биҷақен баҳри пешравии канали мо. Чӣ камбудиҳое бошад бародаро дар комментария бинависен, фикрҳои худтонам бинависен. Иншаалло кӯшиш мекунем ки бародаро ба вақти ёфтагӣ мо фикрҳои шуморам иншаалло ваъда додагим бародаро, иншаалло кӯшиш мекунем ки иҷро кунам. имрӯз омадем бародармон оғил доштаи мақсад як бори дига ҳам пештар ҳамҷа сёмка карда будем. ҳозир тасмим гирифтем ки як бори дига сёмка кунем баҳри шумо дӯстон. дар ин ҳамҷа 4 биқадош, як тиша фрухтян бо дитаи дига ҷошта гирифтем 5 такадян. ҳозир хайр результатша баҳри шумо бародарон сёмка мекунам ва чӣ хурдесиян, чанд вақт хурдесиян иёшам мепурсим бародаро баҳри шумо. фақат шумо бародаро дастгирӣ кунед. касе ки подписатсия кардаги неста, илтимос подписатсия кунед. дастгирии шумо айда, дастгирии шумо пешравии мо бародаро. ҳозир хайр як бор мақсад сёмка мекунам, баъд мепурсем ки чӣ хурдесиян. биқав ҳар чоршам сиёҳ беҳтарин биқав будай. ё мега майда хел буд, мақсад майда буд гирифтаги бошонда. соза хела дигаргун шудагиян. майда бошонам. ба ҳамин видео мақсад бидурен, мебинен видеои пештара результат шидай ё нашидай. иншаалло ки дестен беҳтаринай. нешам беҳтарин результат ҳастай. бохай бародаро худтон биген результатша чӣ хел шидай. ҳам пештара ҳам як сёмка када парфитагием. инами сета калон шай, инаҷа дита майдаош ёра. чанд қашдака инами майдаоша гирифтагитонда? як моҳ шидай мега беҳтаринай. қафошуна бинем бародаро. фарбешавишунам соза инаиш чотка будаимо 4 кунҷаи қафош. бародаро навхел чанд вақт хурдесиян ака ҳозир ажда? якини мошиҷа кунҷора хурдесиян уже. кунҷора ҷармаи гандум, ҷармаи ҷигори хурдесияна? навхел охрошунда алафошун ҳастай. постоянни мақсад серайда шикамо сер ки боша мақсад оқа алаф намехӯра. таш бародаро стяжка кадаги. калонош дар як вақт чанд қа хурдесиян ака? чанд килои хурдесиян ҳозир ажда? 4 килои аралаш. саҳари 4 кило, бегаҳ 4 кило. инам калонош, сета калонош 4 килои хурдесия мега. созай ин майдош чанд қа хурдесиян? 1,5 кило, 2 кило? 2 килои хурдесия мега. шикамошон сер. на бародарон пештаракам ҳами оғлая бурсумка када будем деэтажай каҳдонаш боло поёнаш нам ҷои бақами басаги тобистонаву дурунаш зимистонай.
бародаро сӯхтагӣ тамоми шароитш ҳастай. چند سال شده که همین کار برقتی مقصد مشغولیم؟ 5-6 سال شده. 5-6 سال شد میگه هم کار برقتی مشغولیم. فایده داره آخه؟ البته. همین برای подписчико мақсад результат шамо бояд бигем да. ҳамин бисёри бародаро хоҳиш мекунанд ки бисёри мепурсанд мақсад чанд сум фоида мемонад, чӣ хеле мекунанд мақсад уша ака фоидаш ай ҳар якташ мақсад гуфта намешаваю. ира мақсад 4-5 та басти иша мақсад пакриват када меҷақам хе мерава. ҳамин барои ҳамун бисёре ки бародаро хоҳиш мекунанд ки бародар ай як бақа чанқа мемона ва чанқа мехӯра. иша мақсад ҳамун мол худаш гап мезана ки результатш дора. ҳамин кӯшиш кунем ки бародаро дар вақти мақсад харидан моли соз бихарен. ман ҳамин тавсия мекунам да. вақте ки моли хуб хариден ва результатшам созай ба фоидашам созай. ҳамаи чиза мақсад хурду хӯрокша бародаро сезон шайда ҳамин кунҷораву ҷигорию ҳамин хӯрокаша мақсад бигирен сезонашда иншалло ки фоида дора. вақте ки ба бисёри бародаро мақсад савол метанда мегӯянд ки бародар мо бастем фоида надидем. барои ҳамун бародаро мегӯм ки ҳамун сезонашда намехӯрам. вақте ки қимат мешава ҳамаи чи мақсад наҳози кунҷора зуршон намераса мақсад мегӯянд бародар фоида нашид духелишид. ма барои ҳамон мегӯм ки бародаро ҳамаи чиза сезонаш дора. ҷигори сезонша ин данимаме сезонша, кунҷорам сезонша, алафам сезонша. мақсад дози ҷигори селос кадесия мардум бисёр мардум як тилешкаш 1000 сум фурӯхтесиян. хай бародаро касе ки хариданяй бо нам мақсад ҳам комментария бинависен. номеро ма мақсад менависам, ватсап дорум. бо ҳам номерои мефурӯхтагиёра номероша метавонам бародаро برین سودا کنیم. ممکن 3-4 تلشکا بگیریم، ممکن ارزانتر میته. و جیگاری هم هست برادرو فروشی ای همو با آدمایی که مقصد مطلبی که دوران و هم کنجوره میفروشند و خاتم کانتاکت داریم دا. مثلا هم کسی که خریدنیه همو مثلا بنویسین در تای کامنتر مقصد نمره همو آدم هم مینویسم روی میکنید زنگ میزنین مصلحت میکنین. همه کار مقصد با مصلحت برادرو. نمیخیل سوختگی بهترینه. همه شرایطش هسته. اوغلا درازیش چنده بر اکا جون 20 متر اینم اوغل دروننگیش 20 متر. ای برنش پریمیر ناس یا 15 متر است تو همجرا 15 متر است اینجا تو اینم دیولا 15 متر است. ایش خیلی نجات ایش 5 متر دیگه جو هستیو مقصد جد دروشکای. اینا درونی اوغل مقصد 20 متر درازیش اوغلی بهترینه. اینا درونش دیتا جای کادون علف همه چیز ذخیره هسته. که جوش که برادرون نگفتم در همون کامنتر مقصد بنویسین. با انشالله این برادرمون شناسه با وقتی مقصد ولی تیار شدن با خودشون با یه بار دیگه میایم بهر شما سیومکا میکنیم و رزولتاتش با یه بار دیگه میگیم. انشالله که شما فقط دستگیری کنین، ما در خدمت شماییم. خیلی هر کی جایی که باشین خانه آباد سربلند باقی در پناه خدا باشین. تا ویدیوی آینده